салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши бизнес. бародаро, пеш аз навро тамошо кардан ҳамон лайкҳоро як таята лайка биҷиқен ва дар канал ҳатман обуна шавед, ки аз видеои оянда бохабар шавед. Кроссовкие ки дар рӯи экран мебинед, кроссовкии пеши фирмаи Nike дар коробкаш 8 парай ва нархаш 700 рублей оптимай. бародаро, мегирен гӯё ки шумо кроссовкии 1500-2000 пушидесен, барое ки инора як парша ай 2000 кам намеёбед. шумо любой магазинда ай 2000 боло мефурӯшанд. шумо як коробкаша мегирен, дар ҳар як параш ба шумо 700 рублей меғалтад. шумо метавонед бизнес кинед, бизнеси хитона пеш баред, байни хитон тақсимот кинед, точка букшавед, фарқе надорад. меравем дар дигар навор. ани моделҳоро мебинед 450 рублей ба ин нархи арзон. як та лайка фаромӯш намекунем, як та лайк мезиқем ва дар канал обуна мешавем. ин размерои ай 36 то 41 подросткия, яъне бачагишам аст, духтаришам аст. инро мегирен шумо 850 000 сӯми мефурӯшем, бизнеси хитона пеш мебаред. шахсе мехоҳад ки ба кроссовки бизнес кунад, инами ай 8 паро мегирен 450 рублей мегирен, 800 сум 900 сум мефурӯшенаш мерава. аки ба ин кроссовки арзон ҳамон лайка як та бизанед. меравем дига модела нигоҳ мекунем. моделҳое ки шумо мебинед, бародаро, пол оригинал, яъне фабричнияй, пешош кожай, нархаш 1600 рублей. дар дига магазинҳо як доне анами 3500 то 4000 рублей. размерош ай 41 то 46. 8 пар дар коробкаш. метавонед ки як коробкаша бигирен, байни хитон тақсимот кунед, ё ки магазин дошта бошед, барои магазинтон мегирен савдо. инора ма 4 светча мондагиюм бо ҳастаи дига светошон. метавонед ки бигирен, бизнесона пеш баред. аки барои ин бизнес ҳамон лайка фаромӯш намекунем, як та меҷиқему, меравем дальши ай дига модело гап мезанем. любой точкаи Россия роӣ мекунем, бародаро, нигарон набошед. ани се модели дидесен, ҳами моделҳои просто пасташнаки натуральни 2300 оптум. размерош ай 41 то 46. бародаро, ира дар дига магазинҳо як парша 7000 6000 дастпортмаслиро савдо мекунанд. шумо мегирен, байни хитон тақсимот мекунед, ё ки бизнесона пеш мебаред. инора дар савдо шумо 3000 3500 бимонем басандаст, кофист. акамон лайка як та бизанем байрои ин моделҳо. ана бародаро, моделҳои арзон 1200 сум, фабрични, ай размераш 41 то 46. мепӯши под дам мегира, худаш мерава, лайка меҷиқем. 8 пария дар коробкошон, ҳар намудошай кадом фирмае дар кора ё кадом светаш занг мезанем, гап мезанем. рақамҳои мо дар рӯи экран. ана ин се модели дигарам фабричниан, бародаро, кожашам аст, замшаш аст, размеро ай 41 то 46, оптум 1300 сум. мегирем, байни химон тақсим мекунем, метавонем точка букшоем, ё ки интернет магазин, ё ки канали ютуб да мегирем, савдо мекунем. бародаро, боқи худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. хонаводу сарбаланд бошед. ҳамон лайка биҷиқен ва дар канал обуна шавед.